намояндагони прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд бо навазкарони қисми низоми 14356 хушунҳои хушкигарди Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вобаста ба дастовардҳои истиқлолият суҳбат гузарониданд. Фозилҷон Ҳасанзода, ёрдамчии калони прокурори ҳарбии гарнизони Суғд, капитани адлия зимни суҳбат гуфт ки баҳри пешгирии ҳар гуна қонуншиканиҳо дар қисмҳои низомӣ чораҳои зарурӣ андешида шуда сатҳи қонунвайронкунӣ дар қисмҳои низомӣ кам гардидааст. Гуфта шуд ки президенти кишвар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар баромадашон аз боварӣ ба хизматчиёни ҳарбӣ намуда таъкид доштанд ки тамоми сарбозону афсарони қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат фарзандони ҷасуру ҷонисор ва далеру шуҷои ватан барои хизмати содиқона ва саҳми бузургашон дар пойдор будани сулҳу оромӣ, ҳифзи марзу боми аҷдодӣ, истиқлолу озодии Тоҷикистони маҳбубамон саҳми бузург доранд. Ҳамчунин Иброҳимзода Парвез, муфаттиши шӯъбаи тафтишоти прокурори ҳарбии гарнизони Суғд, капитани адлия зимни суҳбат аз таърихи миллати тоҷик то ин замон ва дастовардҳои истиқлолият ҳарф зада таъкид дошт ки имрӯз миллати тоҷик бояд ифтихор аз ватану сарҳад ва сулҳу субот намуда баҳри ободии кишвар саҳми хешро гузоранд. суҳбату охирӣ бо навазкарони қисми ҳарбии тирамоҳии 2020 дар доираи дастовардҳои истиқлолияти даврони истиқлолият ва ҳамчунин пас намудани сатҳи содиршавии ҷиноят дар байни хизматчиёни ҳарбӣ баргузор гардид. аз ин вохӯрӣ судманд ҳар як хизматчии ҳарбӣ ба худ яке маълумоти хуб гирифтанд. сипас намояндагони прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд ҳамроҳи роҳбарияти ин қисми ҳарбӣ аз шарту шароит ва буду боши сарбозон дида намуданд. Баҳри зимистонгузаронӣ дар ин қисми низомӣ картошкаву сабзи, пиёзу каду, орду равған ва консерваҳо аз маҳсулоти кишти заминҳои хоҷагии ёрирасони ин қисми низомӣ ба таври кофе ҷамъоварӣ шудааст. захираҳои зимистона аз дастоварди худи хизматчиёни ниҳод буда бо меҳнат дар заминҳои худи қисми низомӣ ба даст омадааст. сарбозону кормандони ин ниҳоди қудратӣ шукронаи тинҷӣ намуда ҳамеша баҳри дифои марзу боми хеш омоданд. ҳангоми ворид шудани навазкарон ба қисми ҳарбӣ албатта тибқи нақшаи чорабиниҳои зершӯъбаи корҳои сиёсии тарбиявӣ, аввалан навазкарон оиди шароити қисми ҳарбӣ ба пуррагӣ шинос карда мешаванд. бо онҳо суҳбатҳои инфиродӣ, яъне фардӣ гузаронида шуда барои ҳар яки онҳо парвандаҳои шахсӣ тартиб дода мешавад. ҳамзамон пайваста бо волидайни навазкарон бо алоқаи телефони мобилӣ ба ҳар як навазкар шароит муайё карда мешавад ки то ки оиди шароити хизмати ҳарбӣ ба волидайншон маълумот диҳанд. шароит дар ин қисми низомӣ ба таври зарурӣ фароҳам оварда шуда он дорои варзишгоҳ ва ҳаммоми замонавӣ мебошад. ҳаммом аз утоқҳои буғхона, толори шустушӯи сару бадан, ҳуҷраи либосхушккунак ва инчунин утоқи сартарошхона иборат буда барои сарбозон тамоми шароит муҳайё мебошад. ман Насриддинов Абдумалик тӯли як моҳ мешавад ки дар қисми ҳарбии 14356 хизмат мекунам. ба ҳама навхизматоне ки ба хизмати модар ватан меоянд тавсия медиҳам ки бениҳоят хизмат хуб шудааст ва ҷаноби Олӣ хизматро бениҳоят шароитҳояшро бениҳоят хуб кардааст ва мо имрӯз сару либоси гарм дорем, ҷои хобамон бениҳоят гарм аст, се вақт хӯроки гарм, шароитҳо бениҳоят хуб аст. намояндагони прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд ба ҳолати бино баҳои баланд дода таъкид доштанд ки ин ҳама дастоварди замони истиқлол ба ҳисоб меравад. ҳамчунин намояндагони прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд аз шароити варзишгоҳ дида намуда ба тарзи ташкили кор ва интизоми он баҳои баланд доданд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоотӣ Хабар.